17 ноябр соат 8:30 ва дар душанбе ҳастем. мо як барномаи саёҳатӣ мекунем ки ба наздикӣ дар канали Дилшоди Раҳматулло. саёҳат ба минтақае ки диданашро орзу мекунед. зиёд нӯшидан ҳам мумкин аст. тақрибан ин қадар кофист. бисмилlah. маконҳои диданӣ, одамҳои ҷолиб ва ду ғоре ки аз диданаш ҳайратӣ мешавед, махсусан аз ҷаззобияти рангҳову сангҳои он ва як дунё хотираҳое ки баъдаш доштем. آرایشگاه مدنی طبیعی. آماده هستید که آن چیزی را ببینید که در تلویزیون می‌دیدید؟ بچشید لذتی را که ناگفتنی است. ба наздикӣ ҳама инро дар канали Дилшоди Раҳматулло бубинед.